Нишасти Созмони Амният ва Ҳамкории Аврупо дар Варшава, ки аслан як нишасти ҳуқуқи башарӣ аст, ба майдони баҳсҳои сиёсии ҳукумату мухолифини тоҷик табдил шудааст. Ҳатто худи намояндагони Созмони Амният ва Ҳамкории Аврупо дар ин нишаст эътироф мекунанд, ки тамоми баҳсҳои ин нишастро бархурдҳои ҷавониби тоҷикӣ ба ҳошия бурдааст ва муҳимтарин нишасти яке аз муҳимтарин созмонҳои ҷаҳон ба майдони набарди тоҷикон табдил гаштааст. Ҳукумат тибқи мантиқ боястӣ аз пурранг шудани ҳузури мухолифонаш дар ин нишаст ҷилавгирӣ кунад. Баръакс, бо кӯшишҳои примитивӣ ва осемасарӣ худ онро ҷилои тозае мебахшад. Албатта, имсол омодагии ҳайати ҳукумат аз солҳои қабл хубтар ва муназзамтар аст. Намояндагонаш хеле фаъоланд, аммо ин ҷо ҳам аз ҳадди лозимӣ фаротар рафтаву косаи доғтар аз ош шудаанд. Ҳанӯз замоне ки мухолифин ҳарфе аз ин нишаст назада буданд, мақомоти Тоҷикистон бо истифода аз фермаи «Ҷавоб» ба таблиғи он пардохтанд. Даҳҳо ва шояд садҳо мақола дар накӯҳиши Созмони Амният ва Ҳамкории Аврупо, ки мухолифонро ба нишасташ роҳ медиҳад, нобудии Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ва кӯшиши истифода аз конфронси Созмони Амният ва Ҳамкории Аврупо барои нишон додани вуҷуди худ, омодагии хуби ҳайати ҳукуматӣ ва ғайра навишта шуданд ва ҷомеаи Тоҷикистонро ба нишасти қарибулвуқӯи ин созмон омода карданд. Баробари расидани пои ҳайати ҳукумат ба Варшава, фермаи «Ҷавоб» бо нашри чанд навор аз намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ баҳсро доғтар кард. Онҳо таҳдид карданд, ки мухолифонро ба ҷояшон хоҳанд нишонд, ва мантиқи ҳузурашон дар нишастро зери суол бурданд. Намояндаи ҷомеаи шаҳрвандӣ на барои бардоштани мушкилоти ҷомеа, балки барои муҳориба бо мухолифин омадааст. Дертар маълум шуд, ки ин намояндаҳо аслан чандон намоянда ҳам набудаанд ва на танҳо баъзеашон ҳатто намедонанд ҷомеаи шаҳрвандӣ чӣ маънӣ дорад, балки аксарашон бо ҳеҷ забоне аз забонҳои кории Созмони Амният ва Ҳамкории Аврупо ҳарф зада наметавонанд. Бо баромадҳояшон танҳо алайҳи мухолифин ва таърифу тавсифи ҳукумат ба тамоми ҳозирини ин нишасти мӯътабар фаҳмонданд, ки онҳо намояндаи кадом ҷомеаи шаҳрвандӣ ҳастанд. Глубокую озабоченность в нас вызывает то, что сегодня демократ, демок, демократ, демок, некоторые демократические и религиозно-экстремистские Ҳайати расмии ҳукумат ҳам, ки ваъда дода буд, бо рӯи сурх аз ин конфронс бармегардад, ҳарчанд сахт фаъол аст, аксари вақт ин фаъол будан бар зарари худаш тамом мешавад. Намояндагони ин ҳайат мекӯшанд ба ҳар баромади мухолифин вокунише нишон диҳанд. Луқмапартоӣ зимни баромади мухолифин аз боризтарин вокунишҳои ҳайати ҳукуматӣ аст, ки қариб ҳар рӯз такрор мешавад, аммо дар камтар ҳолати барандагони нишаст луқмаҳои онҳоро ба эътибор мегиранд. Ҳайати ҳукумат, бахусус раҳбари он Зариф Ализода, чанд хидмати хирсона ба ҳукумати кишвар ва раҳбарияташ кард. Эътирози шадиди Ализода ба фюрер номидани Эмомалӣ Раҳмон аз тарафи яке аз намояндагони мухолифин боис шуд намояндагони дигари он ин калимаро бештар истифода кунанд. Омбудсмени собиқ ҳам зарари эътирози аввалашро дарк накард ва ба эътирозҳои шадидтар алайҳи истифодаи ин калима пардохт. Ин эътирозҳои ҳайати ҳукумат боис шуд калимаи фюрер аз долонҳои Созмони Амният ва Ҳамкории Аврупо берун шуда, ба шабакаҳои иҷтимоӣ роҳ ёбад ва барои ҳамеша ба номи раиси ҷумҳури Тоҷикистон пайванд шавад: фюрер Эмомалӣ Раҳмон. Хотел бы всех нас, чтобы такие вот оскорбительные и обозвающие, как фюрер и другие, в нашем вот таком высоком собрании, нам это непозволительно. Не надо вот превратить Thank это you. наше I собрание kindly для ask you to мести, conclude. Для мести и так далее против правительства. Мы Ҳайати ҳукуматӣ, ки зоҳиран дастурамалашро аз мақомоти амниятӣ ва ҳарсоата дарёфт мекунад, ба мантиқи эътирозҳову сатҳи намояндаҳо ҳам эътибор намедиҳад. Ду маротиба қатъ кардани баромади намояндаи ҷавони Паймони миллии Тоҷикистон Сулаймон Орзиев аз тарафи намояндаи Вазорати хориҷии Тоҷикистон ва маҷбур сохтани барандаи нишаст ба тафтиши аснод, ки 5 дақиқа ҷаласаро қатъ кард, гувоҳи ин аст. Онҳо ба хотири иҷрои супоришҳои гирифтаашон на танҳо ба раҳбарияти Паймони миллии Тоҷикистон ва намояндагони аршади он, балки ба ҷавонони тоза воридшуда ба сиёсат ҳам эътирози шадид нишон медиҳанд ва бо ин корашон ин ҷавононро таблиғ менамоянд. Шояд он баромади Сулаймон Орзиевро бештар аз чанд сад нафар тамошо намекард, аммо эътирози ҳайати ҳукуматӣ ва сенсатсиясозӣ аз он боис шуд, ки ин баромад ба хит табдил шавад ва онро даҳҳо ҳазор нафар тамошо кунанд. Что я хочу сказать в заключение? Никто не уезжает из своей страны без причин на это. У меня еще несколько секунд есть. Вот что еще я хочу сказать. Минутку. По порядку ведения. Требую, чтобы выступающий уточнил, в качестве кого он выступает в нашем заседании. У вас нету права, пусть модератор мне перебивает. Прошу делегации Таджикистан, здесь не Таджикистан, Sir. Мы находимся на конференции. Спасибо большое. Noch 22 секунд, ja? Еще 22 секунды. Да, это действительно задача модератора. Замоне ки маълум шуд, дар ҳайати ҳукуматӣ Абдуллоҳ Раҳнамо низ ҳузур хоҳад дошт, як осемасарӣ байни мухолифон ба назар мерасид. Зоҳиран онҳо, ки ба иштироки нафарони камсавод ва бидуни ҳунари воизӣ одат карда буданд, аз ширкати донишманде чун Раҳнамо эҳсоси хавф карданд. Аммо Раҳнамо бо аввалин зуҳураш дар ҷаласа на танҳо ин хавфи мухолифонро бартараф сохт, балки собит намуд, ҳузури ӯ дар Варшава ба нафъи мухолифон будааст. Ӯ баёноти Муҳаммадали Ҳаид ба Додситонии куллро бо худ оварда буд ва онро чун далели адами вуҷуди шиканҷа дар зиндон муаррифӣ кард. Гуфт, дар ин мактуб Ҳаид бо дасти худ навишта, ки ҳеҷ касе ӯро шиканҷа накардааст, ва ба мухолифон иҷоза дод онро аксбардорӣ кунанд. Вале маълум шуд, ки муовини раиси Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар ин баёнот навишта, ки дақиқан як рӯз, рӯзи 11 сентябр, касе ӯро шиканҷа накардааст. Яъне ба ҷуз ин рӯз ӯ ҳар рӯз шиканҷа мешавад. Раҳнамо гуфт, тасмим дорад ин ҳуҷҷатро ба намояндагони Созмони Амният ва Ҳамкории Аврупо таслим кунад. Магар мухолифон метавонистанд далеле беҳтар аз ин дар бораи шиканҷаи Муҳаммадалӣ Ҳаид пешниҳод кунанд? 3 месяца назад заместитель председателя партии Исламского возрождения Таджикистана господин Мухаммад Али Хаид, который осужден пожизненно, во время очередного свидания со супругой сказал ей, что его мучают и пытают постоянно. Он назвал имена своих палачей, сотрудников тюрьмы. Правозащитные организации и оппозиционные активисты обнародовали заявление супруга Хаита о пытках политического узника. Очень интересно то, что правительственная делегация перед приездом сюда на конференцию 11 сентября посетила Хаита в тюрьме закрытого режима. Для того, чтобы доказать всем нам, сидящим в этом зале, что Махмадали Хаита не пытают, с его стороны нет никаких жалоб. Они взяли у него заявление на имя генпрокурора, которого он подписал лично. Представитель делегации 18 числа на аудиенции, посвященной ситуации в тюрьмах, показал нам его заявление и хотел таким образом опровергнуть все обвинения в адрес властей. Но этим действием они еще раз доказали факт пыток против заключенных. Дело в том, что Хаид в этом тексте пишет, что 11 числа, то есть за день до приезда делегации, его никто не пытал. Исходя из этого, можно сделать вывод, что его пытали постоянно, кроме 11 сентября. Идомаи зидди мухолифини дигари ҳайати ҳукумат нашри журнале буд, ки Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистонро террористӣ муаррифӣ мекард ва байни иштирокчиёни нишаст тақсим шуд. Мақомот дар нашри ин журнал ба чанд тақаллуб ва дурӯғпарокании хеле содда даст заданд, ки ҳатто ба хонандаи мактаб аён аст, чӣ расад ба дипломатҳои сатҳи олӣ, ки дар ин нишаст журналро дастрас карданд. Распространяют среди участников этой конференции фальсифицированные материалы против таджикской оппозиции, рассчитывая на неосведомленность читателей. Примером может служить вот этот журнал, где был здесь распространен, где мое рукопожатие с лидерами Ирана преподносится как сотрудничество по терроризму. И также здесь в этом журнале есть фотография из аккаунта министра иностранных дел Афганистана Салахуддина Раббани, где мы встретились, они просто через фотошоп сняли его с фотографии и преподносят это как мою встречу или совещание с некими террористами. Нишасти Созмони амният ва ҳамкории Аврупо 3 рӯзи дигар идома хоҳад кард. Дар ин 3 рӯз ҳайати ҳукумат чӣ қадаре дигар мухолифонро таблиғ ва ҳукуматро шарманда мекунад, пешгӯӣ нашаванда аст, чун тибқи баъзе аз маълумотҳо мухолифин ин ҳафта ҳайати худро тақвият медиҳанд ва ба нишасти Созмони амният ва ҳамкории Аврупо шахсиятҳои нав ворид мешаванд. Мебинем, то чӣ ҳад намояндагони ҳукумат ба баромадҳои мухолифин истодагарӣ мекунанд. Шояд мисли солҳои пешин баҳонаеро пеш меоранду рӯ ба гурез меоранд. Шояд намояндагони ҳукумат низ ритми худро дигар мекунанд. Бо пайгирӣ кардани хабарҳо ва гузориши таҳлилҳои мо метавонед аз натиҷаҳои ин нишасти байналмилалӣ огоҳ шавед.